ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд ҳам мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсапи экранбуда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ марки мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон азиз, ҳастаи Lada Priora ҳастае, ки бо нархи арзон 39 000, ҳастае Mercedes-ои Sechka Elegance 39 000, ҳастае Opel-ои Caravan простой бо нархи арзон советои сафед, ҳастае дӯстони азиз мақсад ки Mercedes-ои Zaychik, ҳастае трактор бо плукаш комплект, ҳастае Hyundai Porter дӯстони азиз, Toyota Prius гибрид аст дӯстони азиз, ҳастае Toyota Camry бо нархи бениҳоят арзон, ки нархи Opel ҳастае, ки срочное. Хоб Hyundai Sonata ҳастае, ки бо нархи арзон ҳастае ва Toyota Corolla ҳастае сафед ва Daihatiko ва дигаран мошиное, ки аз Москва ва Тоҷикистон рӯй кардан нархи арзон ва курси имза 160 сомон марофа мегзарем бар навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания якай нозима, ки грузоперевозка якай нозима, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Дисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бохтар, Калхозобод дӯстони азиз, мақсад Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кулоб дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ ҳама тарафҳо варда мерасонанд. Хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. Хоб шахсоне ки 800 кило боло бод дорад, рафта худашон мегиранд дӯстони азиз ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. Ҳар сешта WhatsApp доранд. Да рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. Ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якай нозим ҳар ҳафта рейс доранд. Ба шумо тавсия метиҳем маромад дар мақсад ки айноми канали мо салом расонед, дар рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае бо адронки срочное Lada Priora. Соли барои 2007 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 16 клапана, коробкаш механика, ҳолати мошини бо адрон беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегар нав буд шуда дӯстон азиз, яъне ки хай мегзарам, мақсад ки барои ҳуҷҷаташ муомила мешавад. 4 балон дӯстони азиз нав ҳастае, хадавои мегар дорад, салоншам тоза каста, инам хеле светои сиёр, номерои мошин транзит, яъне мошин тайёраст, ниятае, мақсад ки тайёрае. Нархи мошина мегар 32 000 мегем, бо муомилаи хуб мегар мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Lada Priora 2007 сол дӯстон, бензини холӣ, 1.16 клапана, коробка механика, ҳолаташ беҳтарин. 32 000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. Ҳар ду рақамошро кор мекунад, рақамҳои 75 да WhatsApp доранд. ина бачаҳое ки дар комментария хоҳиш мекарданд, ки Priora мон, ина баъди шумо мошинчаи хуб занг занед, маълумоти пурра ва аниқша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, шумо агар ягон мошини фурӯшӣ бошед, ягон хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот хоҳед, ки рекламада монад, дар фурӯш мондан, маромад дар рақамҳои боло буда 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки барои фурӯшӣ аст рӯй кунем, реклама мекунем. Лайк азен, навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба де мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае, бардон ки Sechka Elegant ҳастае, ки кузуфи тоза нозада. соли барои 1994 ҳастае, ки сӯзишвориш газ, бензина, гази еврочором дорад. Объем мотори 1.8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарина мошин, кузуф тоза мошин, як даст гаштагаи мошин бадрон азиз, полни объем никадаги, яъне ки 94 ахиша, яъне ки 95 дӯстони мошина солош, солҳои 98 полни объем никадаги. Элегант дӯстони азиз, моторшам элегантае, мошини хушан Sechka Elegant, мақсад ки мошини як даста ва кузуфи тоза, ягон пӯсидаги сарафи надорад. Кузуфуш яъне тозаи бадае. дӯстони азиз, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балон, пачка, 4 дискови рамашка, 4 та электропакет, ҳар 4-ош кор мекунад. Люкшам дӯстони азиз, кнопкати кор мекунад, кнопкаро меҷахӣ, боло паст поён мешавад, яъне ки люкш кор мекунад. хоб чихолакҳои фасон, пасвети худаш мондаги аст дӯстони азиз. фарош полни ксенон, ки фарои нави замонавӣ ранги Camry дӯстони азиз ва краскашам нав, краскаш ягон сарафи надорад. мошин як даста дӯстони азиз. хоб Elegant. нархи мошина 45 та мега, бисёр не камтар арзон мешавад ва задни камера дорад дӯстони азиз. мошин ҳама ҷош сода астае, хай бохтон маълумоти пурраша мегирем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 45 та бисёр не камтар арзон мешавад. беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд, фақат харидорои конкретна мошина мегӯяд омада
дар шаҳри бухта пеши бозорда бинанд. Парамои рақамҳои билайни ҳисобшудаи рақамҳо кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам даромад. Марамад шахсоне ки мехарем марамад занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F ки дар кузифи караван аст. соли бароишаш дӯстон азиз 1997 аст ки мақсад ки дар документош 98 аст. хоб документои мошина дӯстон азиз соли мошин 98 ай хел 97 аст. судишвориш газ бензине объем мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз краскаш мега нав краска кардаги аст. краскаи сафедай тозаакай хоб моторуш мега зверай салон мега тоза аккумулятораш мега нав мошин мега ай унаки синят кардаги аст ай учёт синят кардаги аст. дӯстон азиз документош тамом шудаги аст. магнитофонш пачка динамико ҳамаш чиёш дига кор мекунад. балонша ҳолати кори краска нав мотор звер краска чхеликтум нав обши мошина хеле тайёр аст. нархи мошина мега 35 та мегем бо арзон муомилаи хуб мекунем ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московскда 35 та боз муомила дорад. хоб ин ҳами рақамҳои вавилони ҳисобишона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорад. дӯстон азиз Opel Caravan 98 сол 35 та рақамҳои вавилон дасти 94 ва WhatsApp дар ҳамин номеро марамад бештар маълумотша гирем. дӯстон азиз нагуфта намонам шахсоне ки мошини фурӯш дорен хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои 20 болобуда WhatsApp аст роҳиёти реклама мекунем. одамое ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфтаен дар комментари нависед мошини гуфтагии шумо дар видео оянда пешкаш мекунем. хоҳиш мекунем ки я лайка дар надорен занем ва навори моро дар рафиқотон дӯстон азиз подписаш кунен. чӣ мошине ки дар кора нависед пешкаштон албатта мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ асаи боадрум Hyundai Sonata аст ки светои сафед транзит соли бароишаш 2011 сол аст ки судишвориш газ бензине моторуш 2 литр коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина биё ай пеш бин мегӯяд мақсад ки маъқул шид нашод сумуш мега ягон муомила мекунем мегирӣ мерай. нархи мошина дӯстон азиз 76 та меган буха ягон чӣ мегӯяд мегзарем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. ростига мошина чӣ расход дора надора инаша нагуфта барои ҳамин кадомтон ки мехарен як бор занг занен аввал бо маслиҳат кунем баъд рафта мошина аз пеш бинен. мошин дар шаҳри душанбе дӯстон азиз 76 та Hyundai Sonata 2011 марамад. нархш бениҳоят арзон аст. нашуд ҳуҷҷат мотор коробка инаша тариқи телефон аз рақамҳои поёмда пурсен. то қас суми холия мега срочна алиш умуман намешавад марамад шахсони харидоро занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D асаи боадром ки светои сафедай срочнаи соли бароишаш 2008 сол аст ки судишвориш газ бензине мотори 1.6 литр коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз рости гап нашуд танировка ҳуҷҷат коробка моторуш ягон маълумот додаги нест соҳибшон барои кадомтон ки мехарен як бор дига занг занем маслиҳат кунем аниқ кунем баъд рафта мошина бинем. рости гап баъзе мошинфурӯшҳое ки мисол реклама мекунанд ё ки мисол мемонам маълумотша намегӯям фақат мошин соза мега ҳамин қад чиз барои ҳамин хутон бо як бор дига занг занем. баъзеҳошо хеле маълумот метиҳам. нархи мошина мега 70 та мегем нашуд арзон карданаш ягон чӣ гуфтагӣ нест. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисорда. нашуд ҳуҷҷат танировка утилизатсия системаи мақсад балону мотор коробка метавонем ки аз рақамҳои поёмда пурсем. 2008 сола нархи мошина 70 та муомила доштаи срочнаи дар шаҳри ҳисор инашаб то қасуми холибда алиш намеша барама шахсони харидоро занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico аст ки светои сирх срочна соли бароишаш 1996 судишвориш газ бензин мотори 1 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд ҳамаш ҳаст. 6 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад. утилизатсия мегӯяд кардаги аст. бампери пеш хай кор дорад қати як ду ҷои дигаш ва нархи мошина мегӯяд 8500 сомон бо ягон чӣ мегӯяд одами харидорода муомила мешавад. парамои рақамҳои дӯстон азиз рақамҳои мегафон ва рақамҳои WhatsApp мошин дар шаҳри ҳисор нархи мошин 8500 сомон қай бампери пеш рақиб кам кор доштаем. утул ва ҳуҷҷаташ ҳастаем. марамад метавонед занг занед маълумотша гирем ва бозам мегӯям ки одамое ки дар ҳамин навори мо агар наёфтед мошини маъқулӣ чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст кадом соло то кадом сомона аз куҷо бошад дар комментари нависед мо пешкаштон мекунем. ва одамое ки мисол мошини фурӯшӣ дорен хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 роҳ кунем WhatsApp имо Telegram мо реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Prius Hybrid
соли бори 2010 сол ҳастае ки суифориш бензини хулидсунад яъне ки гибрид чикор мекунад мега соибуш объем моторш мега 1.8 литрай хоб ҳамаги мега сона гибридш мега кор мекунад 5 литр мега расходра дар 100 километр бу хахтон мепурсем коробка автоматай светои сафед нархи мошин 79000 сомон астай боз мегад бо омада бинен муомила мешавад мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе 2010 сол хоб нашуд дигар ҳуҷҷат пуҷҷат мақсад утилизатсия системаи коробка моторша аз рақамошон мепурсен инашам гуфтагааст ки срочно то қасуми хӯлияи алиш намешавад маробатон азиз гибрид 79000 дар шаҳри душанбе рақамҳои мегафони 1818 маромад тамос гирем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон ки Hyundai Porter мошини боркаш срочна дар комментария бисёр хоҳиш мешавад ки Hyundai Porter монем соли бароишаш мега 2004 сол аст соҳибшон ҳам хел навистай 2004 сол аст Porter 1 утилизатсия мегад кардаги ҳастай ҳуҷҷат мегад дорад намедонам чанд қайдига ҳастай ҳуҷҷат утилизатсия мегад ҳардуш ҳастай краскашам соз ҳолати хуби техника 2004 сол Hyundai Porter нархи мошина мегад 52000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем соҳибшон ва Hyundai Porter айни ҳол қарор дорад дар душанбе дӯстони азиз 52000 сомон аст боз муомила доштае хоб ин ҳамин рақамҳои TCL соҳибшон 3750 шахсоне ки мехарин ягон маълумот оиди ҳамин Porter хоҳен агар фаҳмидан занг занем ба шумо фаҳмонда метавонад дӯстони азиз шумо хоҳиш мекунед ки чӣ маркаи мошине ки дар кора мо ба шумо мемонем шумо ҳам я лайкира дариқ надоред занен я лайка занен як комментария нависен ва силкаи навори мо дар рафиқотон подписаш кунед кадом маркаи мошине ки дар кора нависен агар ки мо ёфтем арзонтар дар шумо видео када пешкаш мешавад шумо дӯстони азиз дастгирӣ кунед ва одамое ки реклама кун рӯй кунед мегзарем ба наҳум трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки қатъи пулукшай комплектаи дӯстони азиз ҳолати беҳтарин дай трактори MTZ 80 ҳамин хел соҳибшон маълумот додаги ҳастанд балонш ҳолати кора дӯстони азиз қатъиш комплект пулукш ҳастае хоб хай мақсад ки системаш мега суд астае хоб нархи ҳардаш комплект қатъи ҳамин пулуку чизош тракторамаш нархаш 85000 сомони астае боз мегад муомила мекунем нархаш 85 та муомила доштае то қасуми хӯлия мега алиш палиш намешавад ва трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвонда ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшони ахираш 2006 кадоме ки мисол мақсад талабгор астае мақсад дар корш ки бошад занг зана бо муомила савдош мега дар назди трактор будае ҳолаташ мегад беҳтарина хелаки дасти як одам нагаштагия маромад метавонед ки дигар маълумотша гирем мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz астае баъдрон ки E-класс яъне ки зайчик соли бароишаш 1996 мақсад ки простои дӯстон азиз суифориш мегад газ бензина объем мотораш 2 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи дӯстони азиз мошини транзитае хоб алиш мегад намешавад то қасуми хӯли астае ҳуҷҷатҳои мошинам буштага астае мошин дӯстонат камтар расход дорад яъне ки бамперуш краска бухай системаи мотор дигар чишо мепурсен мошин обшим расход дорад нархи мошина мегад 25000 мегем бо муомила мегад мекунем соҳибшон ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор дорост дига ваки чӣ расход дорад надорад метавонед ки бо тариқи телефон пурсен дӯстони азиз мошин ҳуҷҷат пуҷҷат надошта бучидагия 25 та дар шаҳри ҳисор дӯстони азиз рақамош аста мегафон шахсоне ки мехарин ягон маълумоту иловагӣ фаҳмидан прамои занг занед маълумотша гирем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 астае ки бо нархи арзон срочнае Toyota Camry 2 дубайка дӯстони азиз 2007 сол астае суифориш газ бензина моторш 2.4 литраи коробкаш механика дӯстони азиз мошин як параш кор дорад ки як параш пол меход мақсад ки шпаклёвка мешавад ва краска мешавад ҳамун тарафша сураташ нест яъне ки мошин як тарафаш яъне кори хушрӯ дорад таи 4-5000 3000 ҳамин хел обшим я расход мекунем мошинда нархи мошина мегад 59000 мегад нархи ахиронша дӯстон ва ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи апрела дорад кондитсионер электропакет ва коробка механикае бозам мегем як параи мошин дӯстон яъне кор дорад хоб ҳамин 4-5000 расчёт мегирен обшим ҳамин то тайёр шуданша номерош транзит ҳуҷҷат то апрела 59000 сомона нархи ахиронша мегад соҳибош ва дар шаҳри душанбе қарор дорад ин одамое ки мисол Camry мехостед арзон баъри шумо мошин созай ҳай бо нашуд намотоша мепурсен соҳиб шуд дӯстон азиз дигар маш соза мегад як параш кор дорад краска маромад занг занем одамое ки мошини фурӯш доред дар рақамҳои болобуда 20 та реклама мекунем одамое ки мошин харид дар комментария пешкаш мекунем ин буд навори имзои мо то видеои оянда худо нигаҳбон